муслим бародари муслим ай бародаро, ҳар касе ки дар ин роҳ қадам мезанад, хайр мекунад баҳри як бародари мусулмони худаш, одамое ки садақа кардагиянд, мақсад ай худованд фоидаи садақаро дидагиянд, о худшон медонанд ки куҷода хайр кунанд, куҷода садақа кунанд. бузургҳо гуфтагиянд ки ба дасти ростут хайр кардӣ, дасти чапат дарак наёвар. ман шуморо барои чӣ нишон медиҳам ки касоне ки хайр карданиянд, куҷо барованд, куҷода мақсад биспоранд. ин аст сафоратхонаи Туркия. Ина бародаро, тиҷораткорои корвон, ҳазор раҳмат барои мусулмонон ки хайр карданд. Ина ва ҷавонмардони тоҷик дар давлати Урус, дар бозори Садовод мо дидем, бовар кунед, ҳаловат ҳам бурдем. Бовар кунед, мӯи танамон хест, қандотонро бизанед. Офарин. Ака чӣ хеле ки мегӯянд ки ҷои ҷанг ҷангай, ҷои нанг нангай, шумо ин коре карден, ин садақае ки карден, айноми ҳама тоҷикҳо ба мардуми Туркия, ба мусулмони Туркияву, Сурияву ба дигарро ма чӣ гуфтанем? Худованди бузург як додед, ҳазор битиятона. Ина бародарои азиз, ҷавонмардои тоҷики мо ҳамаш ба нангай. Ина бозори Садовота дидем бародарои азиз, ина бинем бо тамошо кунем. қандошонро бизананд. Ҳазор раҳмат. Ман бисёр бародароро мешиносам, ҳурматам мекунам, эҳтиромам дорам. Ҳазор раҳмат. Дар бари ҳамдигар бошед, ҳамихел дар пастию баландии зиндагӣ. Иншолло ки худованд ҳар яки мову шуморо баракат метаҳад. Сарбаланду хунобод бошед. Ҳазор раҳмат мегӯям. Ина ман айноми ҳама ҷавонмардое ки дар Тоҷикистони мо бачаҳои ғариба, ҳазор раҳмат. Сафоратхонаи Турсия дар пеши ватанай бародаро. Ташаккури зиёд тиҷораткорони бозори Корвон. ҳамаш обу фай. Ҳазор раҳмат мегӯем, меоқа ҷамъ кардиянд. Салом бародарои азиз, дӯстои қадрдон. Бузургҳо гуфтагиянд ки ба дасти ростут хайр кардӣ, дасти чапат дарак наёвар. Ман шуморо барои чӣ нишон медиҳам ки касоне ки хайр карданиянд, куҷо барованд, куҷода мақсад биспоранд. Ташаккур мегӯям ба бародарое ки дар бозори Корвонанд, тиҷораткорои Корвон. Ҳазор раҳмат барои мусулмонон ки хайр карданд. Ина мақсад ҳамаш обу фай. ҳазор раҳмат мегӯем, меоқа ҷамъ кардиянд. Ташаккур, ака ном ба ном намегирем. Ҳазор раҳмат. Мо бояд мусулмонҳо дастгири ҳамдигар бошем, барои ҳамдигари мо. Ина барои Туркия, барои бо Сурияш ба фикрем ки адилна ҷамъ кардистиянд, и барои фақат Туркия. Ина қаҳри ҷамъ мегӯяд, мошина бор мекунем бародаро. Ина ҳамаш обу фай бачаҳо. Занонаву мардона, кӯдакона ҳамаш ҳастанд. ҳамҷоро бародаро ҷамъ кардиянд. ҳазор раҳмат. бо ма мебарам дар чӣ мемонам, дар ҳамо чӣ мегӯям, посолствои Туркия, сафоратхонаи Туркиё мерем ози бародаро. ҳазор раҳмат бачаҳои Корвон ва касоне ки хайр мекунанд пеши ватанай ку рӯпарӯи Садбарг поёнтарак ватан мешавад. ҳамонҷода посолствои сафоратхонаи Туркия. Якҷоя мерем, бо бародаро ҳастанд, месупорем. хайре ки шумо мекунед, худованди бузург барои ӯ дунётон боша. Аллоҳу акбар. Рафтан мегирем бародаро. мега ҳар рӯзи худ бипурс, агар мардӣ ки имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. ҳамин саҳари рости га байхо хестам мада бародарои Корвон занг задан ки тиҷораткорои Корвон бародаром занг задан ки мо ҳам хел мақсад фақат обуфу мақсад ҷамъ кардем барои модаро, барои кӯдако. чӣ кор кунем? ина мо маслиҳат пурсидем ай ҳама бародарову ай рафиқҳо. Сафоратхона мебарем, ҳамун обуфое ки ҳаст, мошина бор мекунем, мебарем, бо ма шуморо ба навор мегирем, нишон метум. ва барои иқама нишон метум бародарои азиз ки касоне ки хайр мекунанд, ҳамун сафоратхона мебаранд, месупоранд. Иншолло ки хучон рӯй мекунанд, мебаранд. боқӣ сарбаланду хунобод бошед, рафтан мегирем. чизе ки ма чишид, ма ба навор гирифта шумода нишон додам мегирем. мерем. Ташаккури зиёд тиҷораткорони бозори Корвон. шумо мада бовар кардед. ма ба худо қасам мехӯрам ки ба боварии шумо сазовор бошум. худованд ҳамамонда адлу инсоф битиҳад, ризқу рӯзимон битиҳад, баракатмон битиҳад. хайре ки мекунем, қадам мезанем барои хайр, худованди бузург дар номаи амолмон навишта бигардонад. зиндаву сарбаланд бошем. ҳазор раҳмат. тиҷораткорои бозори Корвон. худованд давлати дунёро бозам дар толи сартон бирезонад. зинда бошед. ина бачаҳо бо иҷода мақсад попшои занонаша бобор кардем. рафтестем. дӯстони азиз, ина бародаро, ина ҳамин сафоратхонаи Туркия. ина бародаро омадем ҳамиҷа. ина бародаро тоҷико ҳама барои Туркия, барои мусулмонон. худованд хайре карди, қабул гардонад.
ما میسپریم اینجا. قبول کنه وجه هزار رحمت، هزار رحمت. برادران عزیز، این مصیبتی که بالای سر مسلمان آمدگی خداوند هیچ وقت بالای سر یگام تیمه و شما نیاره. خداوند بزرگ نگهبان ما باشه. ما نرفتیم نامنویس کردیم، سپاریدیم بارو را. خداوند بزرگ هر یک نفری که خیر میکنه ما وجود دیدیم. با بی‌نهایت برادران بسیار خیر کردیم. ما تاجیک‌ها البته که ملت خیرخواه ملت هستیم که ما دست همدیگر را دست مسلمانان را هم وقت میگیریم. مردم ترک ما هم وقت در برتونیم. البته که ما مسلمانان یک جاییم. زنده باشید، سربلند باشید. خداوند نگهبان هممون باشه. زنده و سربلند باشید. ای دست ما تاجیکا چند کار بیا، چند خدمت میه، ما با مسلمانای روی دنیا هم کمک میکنیم هم خدمت میکنیم. مردم سوریه، مردم ترک زبان، خداوند همه ما مسلمانا را نگهبان باشه. باقی سربلند و خانواد باشه. خداوند یارو مددگار تو. چیزی که امانت در دست ما بود ما بردیم ساق و سلامت به خیانت برده سپردیم. خداوند قدمی که ما در همین راه زدیم در نامه اعمال ما نوشته بگردونه. داغوی هم دیگر باشید. خداوند بزرگ نگهبان باشه. الله اکبر. زنده باشید. انا دوستان عزیز، با کل هموطنان و غریبانی در شهر مسکو بده با شما توصیه میتونم شرکت موحدین مرحمت این رقمشون واتساپ دارن، مرحمت زنگ بزنین. آفیسشون در مترو وادنی استادیوم است. آفیسشون مرحمت کنین برادرها. البته ماشین‌های نو و زمانوی در خدمت شما است. مرحمت تنها شما زنگ زدن برای گذشتن سرحد. در خدمت شما شرکت موحدین. باقی سربلند و خانواد باشین. همه وقت جیبکاتون پری پل باشه. زنده باشین.